ба хотири истиқболи ҷашни наврӯзи байналмилалӣ дар тамоми корхонаҳо ташкилоти шаҳри Турсунзода корҳои омодагӣ вусъати тоза мегиранд. маъмурияти беморхонаи марказии шаҳр низ бо ин мақсад шиору овезаҳои наврӯзиро дар гирду атрофи беморхона насб карданд. воқеан ҳам боиси сарфарозист ки ҷашни миллии ниёгони мо наврӯзи хуҷайсафай бо пешниҳоди ҷумҳурии Тоҷикистон ва пуштибонии як қатор кишварҳои ҷаҳон аз ҷониби Маҷмӯаи умумии Созмони Милали Муттаҳид мақоми байналмилалӣ гирифт ва дар як қатор кишварҳои ҷаҳон бо шукӯҳу шаъомати хоса таҷлил мегардад. масъулини беморхонаи марказии шаҳр низ ба хотири гиромидошти ин ҷашни таърихӣ тамоми кӯшишу ғайраташонро дар амалисозии корҳои тозагӣ ва ободонӣ сарф мекунанд. иқдомҳои то имрӯз амалишуда бо ташаббуси роҳбарияти беморхона ва азму талошҳои табибони ин ҷо ба даст омадаанд. фаъолияти босамари сардухтури беморхона Тоҷиддин Ятимов беподош намудааст. соли гузашта ӯ бо унвони аълочии тандурустии ҷумҳурии Тоҷикистон қадрдонӣ шуд. ба наздикӣ бошад номбурда аз тарафи вазорати фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон бо унвони аълочии матбуоти ҷумҳурии Тоҷикистон қадрдонӣ гардид ки ин гуна қадрдониҳо на фақат роҳбарияти беморхонаро балки кулли табибонро рӯҳбаланд сохт. бешак ин гуна қадршиносиҳои ниҳодҳои гуногуни давлатӣ табибонро водор месозад ки дар иҷрои ҳама гуна корҳо саҳми арзанда гузоранд. ҳамин тавр табибон низ дар баробари дигар сокинони Турсунзода шаҳр наврӯзи байналмилалиро ки имсол дар шаҳри Турсунзода мегузарад бо натиҷаҳои баланди меҳнатӣ пешвоз гирифтанианд.